Ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз холаи Гулизор аз ноҳияи Ваҳдат, деҳаи Шоразм барои мо булочка мепазад. Нигоҳ кунед. Булочкаҳои ширин аз шир, тухм, равғани маска, орд, 1 стакан шакар ва каме сода. Осонак, дастрас, арзонак. Тамошо кунед. Аввалан ба холаи Гулизор аз номи шумоён миннатдории худро мерасонем. Холаи азизи мо имрӯз барои мо булочка мепазад. Дар як деҳаи дурдаст дар ноҳияи Ваҳдат. Нигоҳ кунед. дрож камтар. Акнун ба тайёр кардани булочка сар мекунем. Дар шир каме сода ҳал мекунем содара. нигоҳ кунед дар шароити деҳа чӣ қадар булочкаҳои бамаза мепазанд. Сипас ба ин шир шакарро меандозем дӯстои азиз. нигоҳ мекунем ва тамоми маҳсулоти боқимондаро оҳиста оҳиста, яъне ки дрож, орд, равғани маска, ҳама ин маҳсулотое ки мо ҳозир номбар кардем, тухм, ҳамаашро мо якҷоя карда хамири булочкаро мешӯрем. Хамири булочка бояд хеле мулоим бошад. Ҳама инро шумо медонед. нигоҳ кунед. равғани маскаро, тухм, ҳамаашро алоҳида мо яъне бо қошуқ ё ки бо миксер лад зада меандозем. акнун албатти орд. хеле ҳам ба фикрам булочкаи бамаза меояд. холаи Гулизор бисёр як кадбонуи зор дар деҳа мебошад. ҳама ӯро мешиносанд. дар охир дрожро андохтем ва акнун ҳамаашро мекобем ва хамир мешӯрем. дӯстои азиз, нигоҳ кунед. ана акнун хамири мо омада шуд. онро як тараф гузоштем ва хамир расид. баъд аз хамир расидан мо ба тайёр кардани ва аввал хамирро мегузорем ним соат ё ки вобаста 1-1.5 соат. мебинед чӣ қадар вақт хамири мо мерасад. вақте ки хамир расид, акнун ба рӯи тайёр кардан ва форма додани булочка сар мекунем. холаи Гулизор бо набераҳояш, бо келинҳояш нишаста булочка пухта истодааст. бисёр ҳам булочкаҳои хуб набераҳо ёрдам метиҳанд дар фазои хона ва дар як ҷои гармак нишаста. ман ҳам ба ёдам омад вақте дар деҳа будем, мо ҳам ҳамихел булочка ҳама чӣ мепухтем. нигоҳ кунед. холаи Гулизор, бори дигар шумода ташаккур. дастатон дардро набинад. мо интизорем ки шумо бозам бештар хӯрокҳои миллӣ, хӯрокҳое ки мо аз ёдамон баровардаем ба мо тайёр карда мефиристед. акнун булочкаро форма медиҳем. яъне ҳар намуд форма дода дарунашда шумо метавонед начинка павидоро ягонча андоза ё творог ё ки шакару маскара якҷоӣ карда мебинед. холаи Гулизор булочка тайёр кардастем. ба як маҳорати том онро бурида истодам. нигоҳ кунед. ҳар намуд мешавад. мисли гул, мисли гули садбарг булочкаҳои бамаза мешавад. мисли магазин. ҳозир нигоҳ кунед. ҳар намуд форма метиҳад. бисёр ҳам хуб. хонаи азиз, мо бисёр ҳам хурсандем ки шумо барои ҷавонҳо ин қадар чизҳоро меомӯзед. масалан ӯ дафъа 37 фиристодед. бисёр ҳам хуб буд ва бисёриҳо пурсида аз ман гуфтанд ки мо ҳамин рецептро истифода бурдем. нигоҳ кунед. холаи Гулизор чӣ хеле мепечонад булочкаро. духтаро касе ки булочка печонира наметавонад ёд гиретон. барое ки баъзеҳо булочка мекунанд, ҳар намуд мепечонанд. ҳар кас ҳунари кадбонугии худро дорад. дӯстони азиз, кадбонуҳои азизи мо, нигоҳ кунед. акнун булочкаҳоро холаи Гулизор бо таври дилхоҳ яъне форма медиҳад.
акнун ки ҳамаи буличкаҳоро форма карданд, болои онро бо шакар метавонанд шакар мепошанд, масалан ёки хокаи какао шакар мувофиқи табъи худатон метавонед ин корро кунед. баъд сипас нигоҳ кунед, аввал шумо зарди тухм мешакед ва сипас шакар, яъне ки ин ҳам ба табъи ва завқи ҳар як кадбонӣ вобаста аст. чунин мегӯяд холаи Гулизор. سرتراشو میکنه بسری گوتیلا بارو میکنه سری دامو سرتراشو میکنه بسری گوتیلا بارو میکنه سری دامو سرتراشو میکنه بسری گوتیلا بارو میکنه سری دامو سرتراشو میکنه بسری گوتیلا بارو میکنه сипас дар духовка дар ҳарорати градус 200-250 мо буличкаҳоро мепазем. инак буличкаҳои холаи Гулизор тайёр шуд. ин ҳам бошад барои дар афсарӣ буличкаҳои гармро бо чойи гарм истеъмол кардан хеле ҳам хушхӯр аст. бо мо бошед. худованд нигаҳбонатон. холаи Гулизор.